ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро запчастҳои мотоблокон, мотоблокҳои хичофурӯшиян, ҳамаи намуди чизе ҳаст. ина дар рӯи экран дидаисед бародаро, ҳамён бародаро баҳри шумо омода кардагием, ҳамаш фурӯшиян. аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонанд. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе махкул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаш шумо мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран равон кунед. иншоалло мо баҳри харидорро пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. ядона лайки бепула биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписатсия кунед ва видеоро то охир тамошо кунед. Тлишкаш, мотоблок, тракторча айҷош заводид меша. Радиатори ош, солярка дизельный. Скоростяш, муфт, тормоз, тлишкаш, рушник дора. На калиташ. бо катиш қирмайдакнак дора, пулук дора. нархша 20,000 сомонӣ мега бародаро. қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мотоблоки фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. мотоблок бензинияи бародаро айрасия нав овардагиай. силаш 6,5 кӯҳаи аспа дора бародаро. нархиш 5,000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, навай бародаро, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. нав айрасия овардагиай. марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экранай, бигиред, занг бизанед. марҳамат. ина бародаро мотоблок камака кӯҳна ҳая, неки мега созай ҳай мекунӣ. ина гандам дравак дора, чанд чиз дора. ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надора. касилка дора. ина бародаро мотоблок. нархша 5,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, 2010 номрои охираш занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародарои азиз, ба рақамҳо қатъӣ занг занед. мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархиш 17,000 сомонӣ. қатиш тлишкашай бародаро, пулук, ҷивкунакош, ҳамаш қатишай, френза, картошка канак, ҳамин чизо ҳамаш якҷоя қатӣ фурӯхта мешавад. 17,000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки нав ё 173 ё 178, аниқша намедонам, ба фикри ман 86 ай. дар ҳолати навай, савдо дар наздаш мешава мега. и 86 ай бародарои азиз, навай. нархиш 17,000 сомонӣ ай. боз савдо карда мешавад, аз ҷош заводид мешавад, ҷивкунак дорад, аккумулятор ҳамаш 100%, тлишкарам дорад. нархиш 17,000 сомонӣ. касоне ки харидоре, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки фаврии фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. истифода бурдагӣ нестай мега. қатиш френза, пулук дорад.
дар ҳамин номро занг занед. Номрош дар рӯи экран 16000 сомониш мега бародаро қарор дорад дар ноҳияи восеъ. ай 16000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ва нашоди мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. мотоблоки фурӯшӣ бародаро 186 акай 186 10 қувваи аспа дорад, фрезер дорад, ҷуборгирак ҳам дорад бародаро, чизил ҳам дорад, ҳамаш 100% тилишкар ҳам дорад. қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархша 10000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд ҳамин мотоблоки 186 фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 5882 қатъи занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. мотоблоки бензинӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри душанбе. 9 қувваи аспа дорад, навай айрасия овардагия мега 6400 сомониш мега бо савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ ай. то ҳатара клиёнкош кандагӣ нестам бародаро, пачка ай. айрасия нав овардагия, ин ҳамаи ҳуҷҷатошам қатъиян 6400 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок F192 қарор дорад дар ноҳияи ҷайхон қумсангир. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 8500 сомонӣ ай, бо савдо карда мешавад. қатиш ҷифкнака бо чизегарам дорад бародаро, бо савдо карда мешавад. ай 8500 сомонӣ. ина мотоблока худтон бинед, беҳад калони фасон ай. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. ина бародаро мотоблока телешкаши ҷифкнакаш ҳамаш қатишай, фақат ватсап қатӣ мега занг занед. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархаш 5500 сомонӣ ай, бензинӣ ай бародаро. ина мотоблока худтон бинед, сайстаниш камака каҳнатар ай, не ки ҷиф карда мешавад, соз ай. нархаш 5500 сомонӣ ай, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро дизелни мотоблок наваи ZS 1100 қарор дорад дар ноҳияи ҳисор. нархаш 21500 сомонӣ ай, 15 қувваи аспа дорад бародаро. дар комплект мега ҳамин фреза дорад, плуг дорад, ҳамин чизора дорад. ҳамин чизое ки дар рӯи экран дидаисе бародаро, ҳамин чизора дорад. нархша 21500 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародарои азиз, корчҳои барои мотоблок, барои ҷифкнаки мотоблок фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд ҳамаи намудаш ҳастак. размерои чӣ хеле ки маъқул тувай ҳамун намудша миёва метияту ай 45 сомонӣ сар мешава. бо намедонам арзоншам аст қиматшан. касоне ки харидор бошед, марҳамат, ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро чизил барои мотоблок қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. навай пачкаҳа ягон камбудӣ надорад. нархаш 1000 сомонӣ ай, бо шояд савдо карда шавад барои мотоблок бародаро. касоне ки харидор бошед нашуд чизил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. плуг бародаро барои мотоблок пачка. плуг барои мотоблок пачкаҳай қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 400 сомонӣ ай, 400 сомонӣ ай, бо савдо карда мешавад. ина бародаро плугка худтон бинед, як краска ҳамаш навай. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотор барои мотоблок қарор дорад дар ноҳияи файзобод. нархаш 1500 сомонӣ ай, нав айрасия овардагия, нав ай кор кардагӣ нест бародаро мега, бензинӣ ай ба фикрам, нав ай россия овардагия. касоне ки харидор бошед, 1500 сомониш мега бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотоблок 15 қувваи аспа дорад, дизелни ай, ҳамаи чизош дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. чӣ дора қатиш, чӣ фурӯшӣ дора, ҳамаи намудаш дар ҳамин рӯи экран навистагия.
нархш 25000 сомония қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. Қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. Ай пеш биёй мега бо савдо карда мешавад. 15 қувваи аспа дорад. Касоне ки харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мотоблок дастрас кунед. Марҳамат. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. соли баромадаш 2018 солай. Навай бародаро 2018. нав 3 сол шидааст, не ки кор фармидагӣ нестак, навай. ҳами ягу замини хичваҷив ка боша, ҳами қа бародаро дизелнияй. 18000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ай 18000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. мотоблок садай мега 10 қувваи аспа дора. ай Россия нав овардаги аст. астаниш зурай уқа кор кардагӣ нестай. карочи зурай харидори аниқ мега боша бо савдо мешава. камтарак 9800 сомониш мега бо савдо карда мешавад. бародаро қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. касоне ки харидор бошед, 178 186 ай бародаро мотоблок. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мини трактор. трактор мини барои заминҷифкунӣ ва ҳамаш 100% дар булош мешинӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 30000 сомонӣ мега. дизелния бародаро 30000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, ина ҷифкунаки дига чизорам дорад. касони харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. ина бародаро як тега мини трактор қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. дар ҳамин номерош WhatsApp имо ҳастад бародаро. 30 қати мини трактор дар ҳолати хуби кория, ягон камбудӣ надорад. 15000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.